аллакай охири ҳамин ҳафта дар варзишгоҳи Уэмбли финали Лигаи Чемпионҳо доир мегардад ки Реал Мадрид бо Боруссия Дортмунд вохӯрӣ анҷом медиҳад. Фаворити бозӣ маълум аст. Дастаи шоҳона 8 финали охири худро дар Евроҷомҳо бо ғалаба ҷамъбаст намуд ва мағлубияти охиринашон соли 1971 муқобили Ливерпул ба қайд гирифта шуда буд. Боруссия Дортмунд дар Бундеслига мавқеи панҷумро гирифт ва бо квотаи махсуси УЕФА ба Лигаи Чемпионҳо роҳхат гирифт. Новобаста ба ин ҳам дастаи Эдин Терзич дар мусобиқоти аврупоӣ баромади хуб карда сараввал аз гурӯҳи марг берун шуданду дар плей-офф ПСВ, Атлетико Мадрид ва ПСЖ-ро аз сади роҳашон бардоштанд. Дар бархе бозиҳои плей-офф рақибон ҳатто голе ба дарвозаи дортмундиҳо зада натавонистанд. Онҳо аллакай медонанд ки абардастаҳоро чӣ хел шикаст диҳанд ва баъд аз 11 сол ба Уэмбли омаданд то ислоҳи хатогиашонро кунанду шикаст аз дасти Баварияро пӯшонанд. Дар ин навор мо оиди ҳар ду даста ҳарф хоҳем зад. Тарафи қавии дастаҳо ва шонси қаҳрамониашон. ҳатман ки обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. Дӯстон, финали ду мусобиқаи дигари аврупоӣ наздик мешаваду мо ба зудӣ қаҳрамонҳоро хоҳем фаҳмид. Дар Лигаи конференсия Олимпиакос бо Фиорентина дар Афина ба ҳам меоянду дар бозии асосии мавсим дар Уэмбли Реал Мадрид бо Боруссия Дортмунд қувваҳояшонро месанҷанд. Кадом футболбоз анҷоми хуби корнома мекарда бошад, Ройс ё Кросс? Тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистрация осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Реал Мадрид мавсими ҷорӣ ҳам дар ҳимоя ва ҳам дар ҳамла хело қавӣ бозӣ дорад. Дар Ла Лига даста ҳамагӣ 26 гол сар додаасту халос. 11 гол камтар нисбат ба Атлетик Билбао ки аз рӯи сар додани голҳо дар ҷои дуюм меистад. Ин натиҷаро шогирдони Карло Анчелоти бо назардошти ҷароҳати Давид Алаба ва Эдер Милитао нишон доданд ки ҳимоятгарони асосии даста маҳсуб мешуданду қисмати зиёди мавсим ба табобат машғул шуданд. ҳамзамон фаромӯш намекунем ки дарвозабони мадридиҳо Тибо Куртуа 4 май аввалин бозиашро дар мавсим гузаронид. ивазкунии хуби бозингарон нишон медиҳад ки Анчелоти структураи Реалро мустаҳкам кардааст. Рюдигер бо Начо ҷуфти олии дифоъ шуданд. Онҳо дарк мекунанд ки дар кадом ҳолатҳо ба якдигар кӯмакрасон шаванд. оиди ҳимоятгарони канорӣ ҳам ба мисоли Даниэл Карвахал ва Ферлан Менди инро гуфтан зарур аст ки дар ҳимоя бехато бозӣ мекунанд ва лозим шавад ба ҳамлаҳо низ ҳамроҳ мешаванд. шояд Менди каме заифтар бошад, вале ба инам нигоҳ накарда ӯ бозингари асосии системаи Анчелоти мебошад. аз рӯи голҳои задашудаам Реал пешсаф буд ва нишон медиҳад ки ҷомро сазоворона ба даст овардааст. Тобистон ҳамлагари асосии Карим Бензема тарки даста кард, вале Реал ҳамлагаре нахарид ва Карло Анчелоти бошад масъаларо ҳал карда тавонист. ӯ ба даста Ҷуд Беллингемро даъват карду такмуҳоҷими асосии ҳайат сохт. давоми мавсим футболбози 22 солаи англис аслан қафотар аз ҳамлагарон Винисиус ва Родриго бозӣ мекард. Ҷуд мавқеи холӣ бештар мегирифт ва Карло медонист ки ин бача ҳунари хуби голзанӣ ҳам дорад. беҳуда ӯ муддате бомбардир набуду дар охир бо 19 гол мавсимро ҷамъбаст намуд. ҳамлаи Реал хело қавист ва бо ивазшавии худ ҳимоятгарони рақибро дар ғафлат мегузорад. тезкории Вини ва Родриго дилхо ҳимоятгаронро ба зону мешинонад ва Беллингем бо таланти хубаш мавқеъ пайдо карда ҳамларо ба охир мерасонад. нимҳимояи даста ҳам ба таври кофӣ қавӣ гаштаасту метавонад дардисар барои дилхо дастаи аврупоӣ шавад. дар Олмон Дортмунд барвақттар аз рақобатҳои чемпионӣ берун шуд. агар соли гузашта даста то даври охир барои медалҳои тилло мебориза мебурд, имсол ҳолат тамоман бадтар шуд. аз рӯи голҳои сардодашуда Боруссия дар топ 4 Бундеслига ҷой дорад ва ҷолибаш ин аст ки дастаи Терзич аз Бавария дида 2 гол камтар сар додааст. дар умум бозиҳои чемпионат аз ҷомҳои аврупоӣ фарқи зиёд доранд. Боруссия то финал бо омад кардани бахт наомадааст. ин натиҷа шарҳи мантиқии худро дорад. даста хати ҳамлаи хуб дорад ки футболбозон Дони Мален ва Никлас Фулкрук фигураҳои асосӣ ҳастанд. онҳо дар ин мавсими сипаришудаи Бундеслига 25 голро ба самар расонидаанд. дар бозиҳо муқобили Атлетико ва ПСЖ ҳамлагарон худро хуб нишон дода буданд ва дар финал низ умед ба Никлас баста мешавад. оиди Карем Адемаи низ фаромӯш намекунем ки статистикаи бад ҳам дошта бошад, суръат ва малакаи инфиродиаш ба рақибон дарди сари калон меорад. диққати махсус ба Ҷейдан Санчо ҳам дода мешавад ки ба Боруссия Дортмунд баргаштааст. аз рӯи натиҷаҳо
ӯ ҳоло ҳам ба формаи қаблиаш барнагашта вале бо ин ҳам ӯ муҳраи асосии хати ҳамлаи Боруссия шуда тавонист. Дар Лигаи Чемпионҳо ӯ барои ҳамдастаҳояш ҳамлаҳои хуб созмон додааст ва дриблингҳояш ҳам шоистаи таҳсин ҳастанд. Дар бозии бо ПСЖ шогирдони Терзич нишон доданд ки ҳимояи қавӣ карда метавонанд, зеро бо дигар роҳ муқобили Дембелеву Мбаппе ва дигарон истодагарӣ карда намешуд. Дар хати ҳимояи даста таҷрибаву ҷавониро дидан мумкин аст. Хумелси 35 сола охири мавсим аз худ дараки калон дод ва дар Лигаи Чемпионҳо низ аз рӯи тубрабоӣ ва ассисту голҳо ба худ ҳамтон надорад. Ин барои ҳимоятгаре ки аз чашмҳо дур мондааст натиҷаи хело хуб ҳисобида мешавад. Канори ӯ Шлоттерберг бозӣ мекунад ки дар ҳолатҳои лозима суръаташ Боруссияро аз голҳои муқаррарӣ эмин нигоҳ медорад. хулоса мо эҳтимолан бозии эҳтиёткорона аз ҷониби ҳарду дастаро шоҳид хоҳем шуд. Реал мехоҳад таърихнависӣ кунаду Боруссия ҷоми деринтизорро болои сар бардошта мехоҳад. Ба ақидаи шумо кадоме аз ин дастаҳо қаҳрамони Аврупо мешуда бошад? ҳатман дар комментария фикратонро қайд карда наврҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.